ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар Гипразем қарор дорем, канечкаи маршруткаи 58. аз ин тараф бозори Вориси Сомон, мактаби 91 ва худи Гипразем. бозори Вориси Сомон, Гипразем ва дар инҷо мактаби 91. дар инҷо бошад заправкаи Тоҷирон, ҷои канечкаи маршрутка ба автобусҳо ва хонаи фурӯшии имрӯзамон. Дӯстони азиз, дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Навбаҳор 2. бисёр бад гап намезанем, рафт. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 6 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 6 ошонааш ҷойгир мебошад. бино лифт надорад, техпаспорт дорад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 4 хонага мебошад бо масоҳати 100 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ, прихожа, коридор дӯстони азиз, ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, якум, дуюм, сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона 5 та тиреза дорад дӯстони азиз. полноценни 4 хонага мебошад. бинед чӣ қадар таъмири зебо дорад. таъмири зебо бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. аз ҳамом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона. дар ҳоҷатхона бо ҳамом системаи вентилятсия ҳаст. ва дар хона дӯстони азиз тёпли пол кардагиянд. ҳамаи хона қати ҳуҷраҳову ошхонаву ҳоҷатхонаву ҳамом, коридор, ҳамаашон тёпли пол доранд дӯстони азиз. дар инҷо ошхона. дар хона 4 та кондитсионер аст дӯстони азиз. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи кӯдакона дӯстони азиз. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб дӯстони гиромӣ. чӣ хеле ки гуфтем, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳамаи мебелу техника ҳамааш меистад дӯстони азиз. ва аҳамияти ин ки чӣ қадар хона таъмири зебо дорад. ва ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона дӯстони азиз. ҳама тирезаҳои хонаи беғарзи ошхона панҷара доранд тамошобинони гиромӣ. дар назди бино мактаб, садик ва масҷид аст. боз бозори Вориси Сомон ва деҳқонбозори Гипраземам на он қадар дур мебошад дӯстони азиз. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бино техпаспорт дорад. нархи хона бошад $85,000. боз каме савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.